13 октябр намоиш ярмаркаи байналмилалии Тоҷикистон 2021 Тирамо дар маҷмӯаи варзишии Манеж оғоз гардид. Махсусияти намоиш дар он зоҳир шуд, ки дар ярмарка молу маҳсулоти ширкатҳои пешбар, ки маҳсулоташон ивазкунандаи моли воридотист, пешниҳод гардиданд. Маҳсулот дар соҳаҳои гуногун ба монанди саноат, сохтмон ва сайёҳӣ манзур карда шуд. тавре ташкилкунандагони намоиш иброз доштанд, ҳадаф аз баргузории он ҷалби таваҷҷӯҳи сокинони кишвар ба молу маҳсулоти ватанӣ, табодули таҷриба миёни соҳибкорон, инчунин ташкили ҳамкории судманд миёни соҳибкорони хориҷӣ ва ҷалби сармоягузорон мебошад. намоишгоҳи мазкур бо мақсади муаррифии молу маҳсулоти ватанӣ ва ҷонок намудани бахши хусусӣ ташкил карда шудааст. дар намоишгоҳи мазкур зиёда аз 60 корхонаҳои ватанӣ, инчунин корхонаҳои муштарак молу маҳсулоти худро муаррифӣ намуда истодаанд ва ин чорабинӣ инчунин дар доираи форуми байналмилалии Душанбе инвест, ки аз ҷониби Кумитаи давлати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва инчунин мақомияти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри Душанбе ташкил карда шудааст, баргузор гарда истодааст. бояд қайд намуд, ки дар доираи ин намоишгоҳи мазкур корхонаҳо аз тамоми минтақаҳои кишвар, инчунин аз вилояти Хатлон, вилояти Суғ, шаҳри Душанбе ва шаҳр навоёи тобеи марказ иштирок намуда истодаанд. мо умед дорем, ки ин намоишгоҳ боз ҳам як заминаи хубе барои муаррифии маҳсулоти ватанӣ на танҳо дар дохили кишвар ва инчунин берун аз кишвар мегардад. маҳсулоти баландсифат аз ҷумла мебел, маҳсулоти хӯрокворӣ, либос, матоъҳои абрешимӣ, адрас ва атласи истеҳсоли Ӯзбекистон, маҳсулоти косибиро бо нархҳои дастрас харидорӣ намуданд. миёни иштирокчиёни намоишгоҳ ширкатҳо ба монанди Саноатсодирот Бонк, Сипитамен Суғурта, Тоҷфилиз, Строй Сентр, Файзи Расул, Амирӣ, комбинати орди Душанбе, Сиёма, Исфарафуд, Сатн, Ҷавонӣ ва дигарон ширкат доштанд. дар намоишгоҳи имрӯза бисёр ҷойҳои моро нағз қабул карданд, ба хотири ки тамоми корпусҳои дипломатии сафоратҳои Русия, Қазоқистон ва Украина омада маҳсулотҳои моро диданд. мо ба онҳо пешниҳод кардем, тӯҳфа кардем. мо соҳибкоро дар оянда омодаем, ки ҳамкорӣ кунем, маҳсулоти худмона ба хориҷи кишвар интиқол медиҳем. мо албатта дар ин намоишгоҳ тоҷои боз бо соҳибкорон ва корхонаҳое ки имрӯз молу маҳсулоти худро ба намоиш гузоштанд вохӯрдем, ҳамсӯҳбат шудем ва ҳастанд дар ин ҷо аксарияти корхонаҳое ки маҳз бо сармоягузории маблағҳои Саноатсодирот Бонк имрӯз молу маҳсулоти худро ба фурӯш, ба халқ ва ҳамчунин ба содирот равона намуданд. албатта ин ифтихор аст ва ин имконияти мусоид аст барои пайдо намудани боз дигар корхонаҳои фаъоли ҷумҳурӣ ва ҳамзамон маблағгузорӣ намудани лоиҳаҳои бузургу хурди саноатӣ дар ҳудуди кишвар. ёдовар мешавем, ки намоиш ярмарка аз ҷониби палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 то 15 октябр идома меёбад. иброҳим Неъмат, Айбхони Маҳмурод, шаҳри Душанбе, ҷаҳоннамуд.